ҳамасола қабл аз оғози мавсими нави чемпионати тоҷикистон оид ба футбол ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон баргузор мегардад ва имсол финали ин ҷом ду дастаи музофоти кӯлоб равшан ва ҳосилотро ба ҳам овардааст ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор ин финал имрӯз баргузор мегардад ва қарор аст ки дастаи равшани кӯлоб се нафар аз бозингарони легионери худ Матеуш Силва, Масуд Ал-Ҳасан ва Дима Павлишро ба майдон барорад ва агар мо шумо мехоҳем ки бозии инҳоро бубинем ва албатта бозингарони нави дастаи ҳосилоти фархорро бо мураббии нав албатта бояд ин бозиро якҷоя тамошо кунем. ҳайати эҷодии барномаи футболи тоҷикам дар шаҳри ҳисор қарор дорем ва раванди баргузории ин бозиро барои шумо пешкаш мекунем. Бо мо бошед. қарор аст ки се нафар аз бозингарони легионерро мо дар инҷо бибинем. Оё дуруст аст? Онҳоро ба майдон мебароред шумо ё не? бале аз хориҷа мо се бозингар дорем, ҳар се онҳо 4 касанд, дарвозабон ҳам ҳаст. Дарвозабон ҳам ҳаст? Бале, барои ҳар чоршон дар майдон ҳастанд. Бо онҳо қарордод бастаед ё ки ҳанӯз не? Бастем. Аллакай бастед? Хуб, дар бораи финал чӣ гуфтан мумкин? Финали музофоти кӯлоб аст. Ҳосилот равшан. хай бозӣ чихел ки мегӯянд дерби гуфтам мумкин аст, барои бозӣ хуб мешавад. ҳар ду дастаам маълум аст ки омодагии хуб дида истодаем. барои бачаҳоро мо фаҳмондем ки мо имрӯз бояд як бозии хуб нишон диҳем ва мухлисони дастаи равшанро хурсанд гардонем. Аслан ҳамин ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон ин омодагӣ ба мавсим аст, аммо ба даст овардани як ҷом фикр мекунам ки ба касе халал намерасонад. бале ин футбол аст, барои мавсими нав аст. агар мавсими навро бо хурсандӣ агар сар кунем бо хубтар мешавад. муваффақият барои шумо. хуб дӯстони азиз, то ҷое ки имкон пайдо мекунем бо мураббии дастаи ҳосилот низ кӯшиш мекунем ки як суҳбати кӯтоҳиам анҷом дошта бошем ва ҳоли ҳозир меравем он ҷониб ки он ҷо бачаҳои ҳосилот машқ карда истоданд. суоли аввалин ҳамин аст ки шумо бо ҳосилот қарордод бастед ё на? ما با حاصلات قرارداد دلی داریم آقا. هنوز که رسمی نیست، چیزی امضا نکرده؟ انشالله که حالا ما عرض کنم که سال گذشته که خب اینجا بودیم بله. و مشکل نیست، پرابلم نداریم. حالا انشالله تا بازی ها تمام شود نشینیم انشالله. خب درباره فینال چی گفتن ممکن؟ درباره فینال خب ما بعد از تقریبا میشه گفت یه ماراتون سخت دیگه با تیم‌های بسیار سختی بازی کردیم، بسیار زور و شکر خدا تونستیم که موفق بشیم خودمون رو به اینجا برسونیم. انشالله که بتونیم در آخر بازی ما انشالله بتونیم دل خوش و قهرمانی انشالله بریم. باشه. آقای نظرزاده، خوب ببینید که مرحله جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان این مرحله آمادگی است. شما امکان پیدا کردید که همه آنهایی را می‌خواستید ببینید، بینید. خب ما بیشتر دوست داشتیم که کار به اصطلاح بدنسازیمون رو شروع کنیم، ولی خب مسابقاتی شروع شد متاسفانه نتونستیم کار ادامه بدیم. بازیگرا اومدن، بازیگرا هستن که بعضیاشون آماده نبودن، ولی ما چون شناخت قبلی داشتیم خب پرابلم نداشتیم با به اصطلاح انتخابشون. چند تا جدید هم داشتیم که از بین اونها تونستیم دو سه بازیگر خب انتخاب کنیم، ولی دو سه بازیگر رو خب مسلما نخواهیم داشت در ادامه کار. تشویش زیادتون نمیدیم، به هر حال تمرکزتون در فوتبال است. باشه، سلامت باشین. تشکر. خب دوستان عزیز، من دو سرمربی اندیشه خود را گفتن، اینک
اگر کارشناسی در اینجا پیداست ما با کارشناسان هم البته صحبت میکنیم اطراف این بازی و بعد از چند این بازی شروع می شود. فکر داریم که یک بازی خیلی خوب ما و شما را در پیش است. میان لگنرهایی که ما در آغاز به اصطلاح انونسشون کردیم در هیئت دسته روشن سیلوا نبود، اما مسعود الحسن و دیمیتری پاولیش در خط دفاعی روشن بازی کردند. حاصلات نیز بازیگران نوی خود شریدین بوبویوف، رامیش جلیلوف، شهرام سلیمانوف و نوریدین همراقلوف را که دوی آخر بازیگران منتخب تاجیکستان میباشند و میدان برآورد. قسمت یکم بازی شاید در ترکیب خود چندان حالتهای خطرناک برای دروازه‌بان‌ها نداشت و برتری را به دسته دادن مشکل بود. در خط پیشی روشن بختیار ظریفов و موسی نورنظرов خیلی فعال بودند و در هجوم‌های حاصلات نوریدین همراقلوف با شریدین بابویوف، اما تلاش‌های هر دو دسته برای کشودن حساب در طول 45 دقیقه نتیجه نداد. фикри ман ҳози бисёр бачаҳои наомагӣ ҳарду командада командаҳо нав шудаги тренерҳо нав бисёр нофаҳмиш аз байни якдигари шонда якум боз фикр мекунам ки ино ҳамашон мехоҳад ки даврзабон ягон гол сар натиҳад бози беҳад сахт рафсоз фикри ман командаҳо худшона ҳоли ҳӯй накарданд нишон надестанд бозиҳои хубшона ва фикри ман ба оянда мешавад. در قسمت دوم بازی حاصلات اندک فعالتر از روشن می نمود و هجوم‌های فرخاری ها خطرناکتر می شدند، اما نه زیاده از این. بازیگاه ها تند می گشت و داور بازی نصرالله کبیروف و داور حجره ور گلمرادی سعدالله گاه ها حالت‌های علاهیده را توسط ور شفاف می کردند. مسعود نظرزاده برای تقویت بخشیدن بازی حاصلات بازیگران نو را به میدان آورد، اما حضور آنها برعکس بازی را کاهید. بازی پایان می‌یافت و مخلصان بعد تماشای قسمت‌های اله‌وگی آمادگی می‌دیدند، اما طی یک اشتباه دروازه‌بان حاصلات پراسپر بختیار ظریفov توپ را وارد دروازه حاصلات کرد. با وقت اساسی بازی 6 دقیقه اضافه شد و با علت قاعده ستیزی و تماشای ور آن بالاتر از 10 دقیقه طول کشید، اما شاگردان مسعود نظرزاده نتوانستند حساب را برابر کنند و به همین ترتیب روشن توانست که برای اولین مراتب برنده جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان شود.
ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон албатта ҳолӣ бояд ва футболбозони дастаи равшани футболи тарихи наверода даста албатта дар шудаман даста голи аввал намудки аз шайби шанбе мешавад ва ҳоло акси хотириро намешавад шаҳри Кулоб инъом мекунанд ба капитани даста ба Евгений Гриценко. ҳоло ҷоми мусобиқа тақдим карда мешавад. ва ҳамин тавр бинандагони гироми дастаи равшани шаҳри Кулоб ғолиби ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли 2024 мегардад ва ин нишоди футболбозони дастаи равшани шаҳри Кулоб аст ва мо ин муваффақият ва ин ғолибиятро ба кулли ҳаводорони дастаи равшани шаҳри Кулоб як шукор мекунем ва албатта дастаи равшани шаҳри Кулоб тавонист аввалин ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон ба даст орад, аввалин ҷоми мусобиқаро дар таърихи ба даст овард, аввалин ҷоми мусобиқа дар мавсими нав ва аввалин аладдин соли порам шумо ҷоми федератсияи футболи тоҷикистонро бо дастаи клуби марказии варзиши артиш гирифтед. хуб гуфтан мумкин аст ки ҳамакнун шумо мураббии ҷомӣ ҳастед. ин футбол аст. ҳар вақте ки мо ба майдон мебурем фарқ надорад чӣ бозӣ аст, ҷом аст ё ягон бозии рафиқона аст ё бозии чемпионат аст, мо ҳамвақт ҳаракат мекунем, бачаҳоро тайёр кунем, як бозии хуб нишон диҳам ва барои ғалаба мо ба майдон мебурем. барои аввал мо ҳамвақт ин гапҳоро дар утоқи либоспӯшима ба бачаҳо мегӯям ки вақте шумо ба майдон мебуред, бояд шумо барои ғалаба бояд буред. барои аввал дуюм сол аст ки ман соли гузашта бо дастаи ЦСКА ва имсол бо дастаи равшани Кулоб мо ҷомро ба даст овардем. ташаккури зиёд ба бачаҳо ки хело меҳнат карданд, бозии хуб нишон доданд ва ғалабаро ба даст овардем ва ба мухлисони равшани Кулоб ин ғалабаро муборакбод медиҳам. хуб дар бораи бозии аввалини расмӣ дар дастаи равшан чӣ гуфтан мумкин? Can you tell us about your first game in Ravshan team? Okay, my first game was very nice. The game is very nice and I think it was дар бозии аввалам аллакай сабки бозии дастаи равшани Кулоб хеле писандам омад. It's very good game and I'm happy to be here. Which kind of information you had before coming to Tajikistan or like team of Tajikistan? Okay, I only know. ман қаблан танҳо аз дастаҳои Тоҷикистон Истиқлолро медонистам ва ин ҳам баъди бозиашон бо дастаи Ал-Наср буд.
акнун баъди ин бозӣ фаҳмидам ки равшан ҳам пурқувват аст. дар бораи мухлисони равшан ягон чиз аллакай маълумот барои ӯ додан ё на? Did they tell you about the fans of Ravshan team? ман дар бораи мухлисони равшани клуб маълумот доштам ва акнун вақт расид ки бо онҳо аз наздик шинос шавам. ҳам вақт финал мушкил меша барои мо ки хеле насибкардагӣ будааст. мо ғолиб омадем. ҳари мухлисои худ мебахшем бозия. мухлисои равшани клуб. имрӯз мо ду бозингари худро дидем, Дмитрий Павлиш ва Алҳасан Масудро. хеле хуб бозӣ кардан, олиҷаноб бозӣ кардан, ҳарчанд ки бозии нахустини расмияшон буд ва умуман даста тағйир ёфтааст ва кори мураббии навро ҳам дидем, Алидин Турдиевро ва тамомии заҳмате ки сарпарасти даста бозори Ҳоҷи Шариф мекашад, харҷ мекунад ва имрӯз ҷоми нахустин, трофеи нахустин, дастоварди нахустинро мо соҳиб шудем ва мо ба мухлисони Равшан инро табрик гуфта меафзоем ки Равшан имсол барои баромадан ба марҳалаи гурӯҳии ҷоми Лигаи Чемпионҳои Осиё мубориза мебарад ва ҳатман барои медали тиллои Лигаи Олии Тоҷикистон мо метавонем. муборак бошад дастоварди нахустин дар оғози мавсим. хуб, чӣ гуфтан мумкин? албатта дигар чизи гуфтаам наметонем, барое ки ҳамаи чиз аён аст. мо челе ки дар барномаи пешам гуфтем, ҳадафи мо фақат ба сӯи чемпионӣ, барои челе ки шумо ҳам диден, як трофей гуфтани як кубокам ба дастаи Равшан омад, ба хазинаи Равшани клуб омад. мо ҳам хирсан шудем. раҳмат ба мухлисоне ки омадан кам омадан Равшанро дастгирӣ карданд. ҳамаи дастаҳои иштирокчие ки дар мавсими 2024 дар ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон иштирок намуданд, самимона изҳори сипос менамоям ва ба дастаҳои ғолиб, дастаҳое ки зинаи сеюму дуюмро низ касб намуданд, изҳори сипос ва табрикоти самимӣ хешро баён мекунем ва инчунин ба ғолиби ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон табрикоти самимӣ хешро баён менамоем ва умедворем ки мавсими 2024 бозиҳои ҷолиб ва диданӣ ҳар яки мову шуморо мухлисони футболи клубиро интизор аст. танҳо ҳамин монда ки дастаи Равшани клуб кулли мухлисони ин дастаро бо аввалин дастовар дар мавсими навин табрику таҳният бигӯем ва умедвор ҳастем ки мо шуморо бозиҳои хеле хубе дар мавсими имсола дар пешанд. барномаи футболи тоҷик дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. хайр.